тобистон ҳам фаро расид. муассисаи давлатии маркази кӯдакон ва наврасони сарраёсати маорифи шаҳри душанбе дар давраи таътили тобистонаи хонандагон қабули иловагии таълимгирандагонро ба маҳфилҳои ҳунариву эҷодӣ, фарҳангиву варзишӣ, бадеиву техникӣ ва забономӯзӣ эълон менамояд. таълим дар гурӯҳҳои иловагии маркази кӯдакон ва наврасони шаҳри душанбе ба таври инфиродӣ сурат гирифта, дар ин давра кӯдакону наврасон метавонанд дар баробари гирифтани таҳсилоти иловагӣ инчунин иштирокчии бевоситаи чорабиниҳои фарҳангиву фароғатӣ ва варзишӣ гардида донишу маҳорати худро рушд бахшанд, ҳунару истеъдодашонро сайқал диҳанд. таҳсил дар муассисаи мо ройгон буда, омӯзгорони варзидаву соҳибкасб омодаанд вақти холигии шуморо дар давраи таътили тобистона хушу хотирмон ва манфиатбахш гардонанд. суроғаи мо шаҳри душанбе, кӯчаи шотемур 54, телефонҳо барои маълумоти иловагӣ 221 85 71 221 78 84. маркази кӯдакон ва наврасони шаҳри душанбе. биёед вақти холигии худро самаранок истифода баред.